салому алайкум. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Муҳаммадиқболи Садриддин, як савол дорам аз шумо. бале, ами чӣ фоида мегирӣ ҳами тафриқа андохтан миёни мардум? андохтан куя тафриқа бугу. Куя шаб. мо тафриқа намеандозем. Мо фақат ҳамин гуфтанӣ ҳастем ки мардуми тоҷик имрӯз ба ҳамон ҳадафҳои асосии миллии худаш расида истодааст бо дастгирии пешвои миллат. шумо ҳамиро нодида мегирем. гуфти ки тафриқа меандозӣ. Ту пешвои миллат тамон Аллоҳ лаънат куна пешвои миллата гӯш кӯ. Ман чӣ тафриқа андозам? Гӯш кӯ. Муҳаммадиқбол. Пешвои миллата ту телевизор дорӣ. Агар ту мусулмон бошӣ, я савол дорам, бес. Дорӣ, қавл сафина дорӣ, ТВ қавл дорӣ, ТВ озода дорӣ, ТВ тахмина дорӣ, ТВ Клеопатра дорӣ. Дар бу ТВ пешвои миллат туна гап зани. Дар ҳамин ҷабоат биёд номи ҳамун лаънат кардаи кӯҳна маҷуса дар ҳамин барномаи ма бояд бигирӣ. Агар ту биё хай майлаш, номи Раҳмон ва дар пеш ман нагӣ. Мегӯй фитна андохта. Чӣ фитна андохтам? Ку иғво ма бугӯ, як иғво ма бугӯ. иғво ҳамин барномаи ту иғвое, 100% иғвое. Чӣ иғво андохтам? Чӣ иғво андохтам? ин ҳамин бо ҳамин барнома дуруғат тӯҳматат алайҳи давлату миллат я тӯҳмат ма бугӯ, я тӯҳмат ма бугӯ. тамоми ҳарфа тӯҳмат аст. намешава одам матра метавонам бигардам бигум ягон гапе бигум ки тро ба ҷо қапидан овардан даҷа шинондан ки базиди ма гап зад. мара ягон ҷо нақапидагиан, ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистониро нафикрам баён кунам. ягон нафар нест инҷа. Инҷа ягон нафар нест. Як савол дорум. ҳамин саволро метавам. Мумкин аст агар шумо мусулмон бошед нисбати ягон кас лаънат кардаи худо мегӯед. мумкин аст? Раҳмонов ай лаънат карда агар ягон ступенкаи дига, ягон дараҷаи дига боло мешид, Раҳмонов ҳамун буд. Вале феълан ягон ҳаққи мусулмон надори баҳо додани инсонда. маънеи лаънат дур будан аз раҳмати илоҳия. Раҳмонов аз раҳмат ва аз тамоми он чизе ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло барои як инсон иноят фармудааст дур аст. Раҳмонов лаънат карда, Раҳмонов палид, Раҳмонов валадзино, Раҳмонов худозада, Раҳмонов оқипадар ҳамаи чиз асту. ура ма чӣ хел нагумш? ура агар ман нагум гуноҳгор мешавам. имрӯз мехоҳӣ ки дигар мардум тара гӯш кунанд, нафарҳое ки тара гӯш мекунанд ҳамроҳи ту ҳастанд ва дар дан бараки дар пишти ҳуҷрат истодагиан акар. дар ҷои истодагиан? ту ҳақ надорӣ ягон инсона кофар хондан, лаънат кардаи худо хондан ҳақ надорӣ. Инсон ҳақ надорад. дар пеши чанд кас истодагиай? тори сару қати дикак доран ай тори сарда ин тарафут бин ки дикак нигаҳ дорам мардум. ягон нафаре нест дар пеш ман. тори сар мардумро дидестан ай тарафи фаҳмондани будам ки имрӯза пешрафти давлати дида чашми дидан ки надора, руд талахча накӣ, ягон пешрафт надора. Айда аз дили худат гап назад. Дар тори сарат овардан шинонданат изокашишона амниятиҳо дига изо бикаше. Дига намедонанд чӣ хел ай Раҳмонов ҳимоят кунанд. оварда шинонда як то сара намедоне ки дига чӣ хел ай Раҳмонов ҳимоят кунӣ. охир ай Раҳмонов ҳимоят кардан ба ин шакл намешава. миллати кишвари азизамона ҳимоя мекунем. дигар он ҳарфҳое ки ту ҳаст ягон миллати тоҷик бовар намекунад. халос накунанд бовар. миллати тоҷик айноми миллат гап назад. тихита миллати тоҷик нагӯ, айноми миллатам гап назад. тебе такое право никто не отдал, что ту бихези айноми миллат гап мезани. ман гап мезанам, ман вазифамай гап задан. вазифаи ту ина ку қасам ки дар пеши тишка нест. савол мусалмонӣ? қасам ки дар пеши тишка нест. ман мусалмонам. бо ту дидӣ, бо ту имтиҳон мекунӣ ки мусалмон бошӣ. дар пеши чанд касай? дар пеши чанд касай? гӯш кун. мусалмон будани мо тура ки медонад? кадоми мусалмон ҳаст? ман ягон дар мусалмон будани ту ку ман намедонам. барои чӣ? барои ин ки тра як бор дига бинемаш ду бор мешава. ами чеҳраи инсона бибинӣ мегӯй ки ҳамун чӣ хели одамай. не ки дар пеши чанд касай мегӯм ки гапа дигаси гирезонда истай. барои чӣ? барои ки бо мегӯй дар пеши мишка нест, ай тори сари телефон як аз дига нигаҳ карда истааст. неста ягон
اگر ایتری توره آدم 100 تاشا قپم بیارن در اینجا بشنون فایده نداره. یگان جای برنامه ما جزیر نمیشود. بیشتر مردم لعنت خدازاده رحمانوف به ایمان رحمانوف ولدزینای رحمانوف بیشتر میشناسه. هر چی قدره که هر یک کل بز شاخ دینگ دیوانه رو جمع کنه بیاره همون قدر رحمانوف لعنت میشود. به عجب. خداحافظ. ما قطع دیگه چی گپ بزنم؟ برنامه‌اش تو که دیگه کردن است که وقتی ما را گرفتی قطعا خاصه قطع گپ میزنم. بیا خداحافظ.